эмомалии раҳмон ва муҳаммад ашраф ғанӣ вазъи ноором дар афғонистон бахусус шимоли ин кишвар ва ҳамарз бо тоҷикистонро баррасӣ карданд. Дафтари матбуоти президенти Тоҷикистон гуфт ки суҳбати телефонӣ баъд аз зуҳри 5 май сурат гирифт. Дар як ҳафтаи ахир ҷангҷӯёни «Толибон» чанд улусволӣ дар вилояти Бадахшони Афғонистон аз ҷумла ноҳияи Зебокро таҳти назорати худ дароварданд. Та як ҳафтаи гузашта 7 захмии нирӯҳои давлатии Афғонистон низ барои муолиҷа ба бемористони марказии ноҳияи Ишкошими Тоҷикистон оварда шуданд. Аз миёни онҳо як нафар даргузашт. Дар ҳоли ҳозир даргириҳо миёни нирӯҳои давлатии Афғонистон бо ҷангҷӯёни гурӯҳи «Толибон» барои бозпасгирии маркази ноҳияи Зебоки Бадахшони Афғонистон ҳамарз бо ноҳияи Ишкошими Тоҷикистон ба шиддат идома дорад. Дафтари матбуоти президенти Тоҷикистон гуфт дар суҳбати телефонӣ Муҳаммад Ашраф Ғанӣ сипоси амиқи худро барои табобати афсарону сарбозони Афғонистон дар шифохонаҳои Тоҷикистон изҳор доштааст. Манбаъ афзуд ду тараф дар мавзӯи ҳамкориҳои амниятӣ ва низомиву техникӣ аз ҷумла дар бахши мубориза алайҳи терроризм, экстремизм, қочоқи маводи мухаддир ва таъмини амнияти марзҳо ибрози назар карданд. Раҳбарони ду кишвар ба мувофиқа расиданд ки дар ин самт муштарак иқдоми муассирро роҳандозӣ хоҳанд кард. Эмомалии раҳмон дар ин гуфтугӯи телефонӣ бо Муҳаммад Ашраф Ғанӣ истиқрори субот дар Афғонистонро омили амнияти тамоми минтақа дониста гуфтааст, душанбе барои барқарории амният тамоми талошашро ба харҷ хоҳад дод. Рӯзи 28 апрели имсол мақомоти Афғонистон гуфтанд ки маркази Зебок, як минтақаи вилояти Бадахшон, ба дасти гурӯҳи «Толибон» афтод. Сокинони Зебок мегӯянд, субҳи ҷумъаи гузашта гурӯҳи «Толибон» аз чанд тараф ба маркази ин ноҳия ҳуҷум карданд ва дар натиҷа баъд аз зуҳри ҳамон рӯз он ба дасти ҷангиёни ин гурӯҳ гузашт. Ба қавли сокинони маҳаллӣ, суқути ин минтақа бинобар адами ҳамоҳангии нирӯҳои давлатӣ иттифоқ афтодааст. Бо шурӯи ҷангҳо дар наздиктарин нуқоти марзии Тоҷикистон Афғонистон, мақомоти тоҷик ҳам гуфтанд ки барои таъмини амнияти марз тамоми чораҳо андешида шудааст. Хабарҳои дарёфтии ҳокист ки гурӯҳҳои тундрав дар Афғонистон рӯзи 1 май то 5 километр ба марзи Тоҷикистон наздик шуданд ва баъзе аз минтақаҳои марзиро зери тасарруф дароварданд. Рӯзи 2 май Зикри Худо Самадов, раиси ноҳияи Ишкошими вилояти Бадахшони Тоҷикистон, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфта буд, барои назорати марз ситоди дуюм амалкунанда таъсис дода шуд. Раиси ноҳияи Ишкошим гуфт, ҳоло ин гурӯҳҳо аз 13 то 15 километр аз марзи Тоҷикистон дуртар шудаанд. Масъулони нирӯҳои марзбонии Тоҷикистон рӯзи 5 май гуфтанд ки дар минтақаҳои марзии Тоҷикистон Афғонистон вазъ ором аст ва зери назорат қарор дорад. Муҳаммаҷон Улухоҷаев, сухангӯи сарраёсати нирӯҳои марзбонӣ, гуфт то ба ҳол ягон таҳдид ва ё кӯшиши убури ғайриқонунии марз ба қайд гирифта нашудааст ва ҳамчунин гулӯла ё тирҳои он тараф ба хоки Тоҷикистон наафтодаанд. Вулусволии Зебок дар 100 километри шаҳри Файзобод, маркази вилояти Бадахшон қарор дошта, аз тариқи роҳи Шоҳсалим бо читроли Покистон марз дошта, бо вулусволиҳои Вардуҷ ва Ишкошими ин вилоят низ сарҳад дорад. Зебок дар ҳоли ба дасти Толибони мусаллаҳ суқут кард ки беш аз 1 сол мешавад ки ноҳияҳои Вардуҷ ва Юмгони вилояти Бадахшон низ таҳти ҳокимияти Толибон аст.